салом алейкум, ин канали Таштехник мебошад. Мо имрӯз барои шумо топ 10 программае ки дар ҳамин моҳ дар ҳамаи ҷо машҳуранд, дар Play Market машҳуранд, шумо дар мегум нишон додам. аввал меояд ҷамо якум ҷоро мегира, якум ҷо барои Android, ҳамаи программа ҳастан барои Android-ан, якум ҷо ҷа места ExpressVPN. ин программа метавонад шумо дар ёрдам диҳад ки ягон Wi-Fi ки дар вақте ки шумо дар зарура ягон ҷода ҳастед ки интернет надоред, шумо метавонед аз ин программа истифода бурда Wi-Fi ки дар код мондагиан кодҳои онро шиканед. вақте ки агар бе интернет ҳам бошед, ин ҳам кор мекунад, бе интернет кор мекунад. тамоми кодҳое ки дар VPN сохта шудан ё VPSD ё 4G LTE ҳама имно кадомеш боша фарқ надора, ҳамаша мешикана VPN. тим ҷо места як weather, ин барои ободу ҳавосанҷия дар ҳама ҷо бошид ё бе интернет ҳам кор мекунад. вақте ки агар нишонти боша мега ҷамплакиш ҳам ҳаста дар Google Play ва 12 рӯза метавона нишон бития, пешаки як ҳафта 10 ҳафтарам нишон метия. на чихеле ки хитон мебинед бо кадом соат бо боришот чихеле ки ҳаст нишонаш метия шумо дар хариташ ҳамаш ҳаст. сеюм ҷода места программаи Google Drive. ин программа барои тамоми чи сайте ки худат сохта шуда, яъне чи тёж мекашӣ ё чихеле ки ҳаст фотоот ё чизе ки дори дар ин мемонӣ, ба мисли OneDrive ҳастаи он ранги ҳамвай чизота дар дарунаш мемонӣ, ҳамон кас дида наметавонад. Google Maps, ин ҳам хай ҳама медонанд дар хиёрам. Google Maps барои харита, барои шофёру дар кора, ин ҳами ҳамовай ки ҳама транспорт ҳамаро нишон метия ки дар ҳамин роҳ кадом нақлиёт, кадом воситаи нақлиёт ҳаракат мекунад. ин ҳамо дар кора барои ронандаҳо хай муҳимтара назар ба одамои чи. Google Assistant, ин Google Assistant метавонед шумо хай дар Apple кор кунед, баъд ида мешавад канали нав созен ё боди ҳавоиро баъд диден ё тарзи пас шудани қурби асрор, яъне маблағи доллари ё чихе паст мешавад ё буланд мешавад, ҳамиро нишон медиҳад. ин Google Play Music дар YouTube. Google Play як программаи нав дар дарунаш дохил кардагие ки байдое ки видеоҳое ки дар YouTube-анд дар Google Play метавонӣ mp3 гӯш кунӣ. далша мерем LastPass Password менҷо. ин ҳастае ки барои сообщение, он кас сообщение ҷо мекунад, ира метавонӣ дар код бимонӣ ё дигар хел сообщение ки дори дар Viber дори WhatsApp дори ҳамаша ҳамин текстша мегирӣ, фақат код мемонӣ ё фурат скретч мекунӣ, ҳамаш дар бораи ҳамин. ин нова launcher, ин launcher барои Android-ҳой, барои Android-ҳой метавонед ранги Android-ҳое ки ҳозир нав ба унади Galaxy 7-8 launcher-ҳои хитона телефони ки дигар хел доред, на Galaxy на ягон HTC ягон хел гай ба мисли Galaxy launcher-и ҳамонҳоро монда телефон Pocket Casts мебошад. ин барои соати дастие ки Huawei чия у роскадагия дар через телефон кор мефармоира, дар у видео ҳам дамшо карда мешавад, сим карта мехӯрад, ба қобилияти 3 рӯз заряд буданира ҳам дорад. ин соат метавонед дар телефон ториш кунед, гап задан телефонтон ҳамроҳ гирифтан лозим нест, фақат ҳамин соат дар даст мезанӣ, тамом соат дар хона, телефон дар хона, соат қатъи кор карда мегардӣ шаб то рӯза. мегзарем дигар. Solid Explorer, ин сайт, ин программа барои нишон додани файле ки дар даруни телефони шумо ҳаст ҳаморо кӯмак мерасонад. ин хусусияти хубаш дар ҳамин ки шумо метавонед уда чизе ки доред метавонед махфӣ кунед, яъне скрит монед ё фуратон код шунед, формат чалиш мекунед, ба унанди вирус нишон метиҳад, баъд маъқултон боша мемонед бо ҳам формати пешина хича. мерем далши SwiftKey, ин як намуд клавиатурае ки мемонӣ гап мезанад, вақте ки он кас гап зада истода боша, дар пешаш мемонӣ ҳамон суханое ки гап мезанад, ин ба таври нависаҷот дар рӯи экрани телефони шумо мебарорад. Tasker, ин Tasker як GPS ки шуморо нишон медиҳад ки дар як ҷое мисолем дар контактот агар ягон кас Tasker дошта боша, шуморо меоварад рӯи контакт ки дар ҷо қарор дорӣ, ҳам санаи рӯз ҳам фарқ надорад, чизе ки дорӣ надорӣ ҳамин программада нишон медиҳад. хубаш ҳамида дар кор нест монда, барое ки
همه یکی موکوفته میکردم و یکون چی نیستیم تکست را خیلیش هم خودم نمیدونم این پروگرام نوایی در خیرم ایش قدیمه کار بر ندارم خیلی میگذارین دوامش در کو بیاین دوامش باشه تو دیوست این پروگرام برای در ویدیوهایی که درباره ویدیوهایی که نبولاشون گرافیکای توزیع میمونن گرافیکایی که هسته این برای اندروید ای خوبش برای کامپیوتر باشه ضروری این والپیپر کرافت برای روی اکران یعنی ربوچ استولی اکرانتونه صورت جیو اچ دی یا پورتون 3D موندن این پروگرام همشه دوره زیر جی ایش خیلی من نمیدونم برای چیه خیلی همین پروگرام بوده توپ 10 پروگرامی که همین موقع بر اومده است میتونید شما این رو اپلای مارک استفاده برین هم پولاکیش هم هسته هم بی پولش این سایت اندروید آزرارتی می باشد که میتونه از این استفادهش برین خیلی تا دیزر آینده میتونه ویدیویی که در اون است شما دسترس نمیم خیلی